салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Модарам мешиносед? Камтар как баланапа. Ассалому алейкум. Ман Мелика Вазебнисол, Султан Нӯҳе Файзобод. Ман 1 солу 2 моҳ меша ба Идрис ТВ муроҷиат карда будам. Катиду фарзандам, ман як бевазнанам. Омад мара сиёмка кард. Сбербанки хучамон душанбести мондак айх ба номи худам. Гирифт мои мардума ҷамъ кард, надодак. Модар 40,000 сомониша баргардондем. Анами хонара модар харид 40,000 сомонида. Бояд модар ҳами хонара ба номиш кунам 9800 ё ки 900 гуфтесан барои документош. Агар Идрис ТВ мошенник пули мондагиро баргардона, пули модар мерасона барои документош. Но Идрис ТВ мошенник имрӯзу пага кадеса. тамошо кунем видеоро. Салом алейкум бачаҳо, ина апашкара да ҳуҷҷатошо овардем. ҳамватанони азиз, касе ки видеоро шунникаги аст дар канали Ояндаи Миллат, ма пули вора бармегардонам. Дар байни 10 рӯз ки ман дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам, ҳисоб мекунем. Ман худам боварӣ дорам ки 10,000 монагии модарама бармегардонам. Ман гарантӣ медам. 50,000 Таҷмикс 21,000 баргардон. Камашда дар рӯи экран дидесен, Таҷмикс рӯи кисай кира чанд сум гузарондесен, ман дар рӯи кисай ман ёро ҳисоб накардам. Камашда 10,000 ига ҳисоб кунем. 81,000 сомонӣ дар байни 10 рӯз ман пули мардума баргардондам. Мову шумо ҳамватанони азиз, барои Муҳаммад ТВ боло гап задесай. Илтимосом мекунам. WhatsApp дар рӯи экран. Ман пага видео дорам барои Муҳаммад ТВ. Касеро фаҳм кардаги аст, Муҳаммад ТВ пули калон фаҳм кардаги аст мардума. Як бародар бояд видеоброшини мекард, мошини шарванда гирифтагӣ, дар бозӣ реклама кардагӣ, мошина баргардонагӣ нест. Мара ваъда додагӣ буд ки ман видеоброшини мекунам, но накард. Ман барои Муҳаммад ТВ бисёр видео дорам. Касе ки фаҳм кардаги аст, дар WhatsApp занг мезанед. Ман гарантӣ медам. Агар ба гуфтаи ман кунед, пултона бармегардонам.